бо назардошти фикру акидаҳои шумо ки ба студияи телевизиони вилоят шумо роҳӣ намудед, мо намоиши имрӯзаи моро ки як шингил саломатӣ ном дорад, ба яке аз растаниҳои хеле маълум ва машҳури кишвар бо номи зардришка мебахшем. дар баъзе ҷойҳо онро асалришка низ мегӯянд. ба шумо мо маълумот пешниҳод мекунем. ин хело растании аҷоиб буда барои кишвари мо хос мебошад. бо забони русӣ номи онро донник лекарственӣ мегӯянд. ин растанӣ хело хос мебошад. растании бисёрсола буда ҳамчун алафи бегона дар марғзорҳо, дар киштзорҳо, дар соҳили дарёву ҷӯйборҳо ба таври табиӣ хеле васеъ паҳн гардидааст. аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ ӯ ба иқлими осиёи миёна, собиқ давлатҳои иттифоқи советӣ, сибир, минтақаи аврупо хос мебошад. вақти хело мусоиди ҷамъоварии зардришка ин моҳҳои июн ва аввали июл мебошад. маҳз дар ҳамин давра ин растанӣ ҳамчун яке аз растаниҳои чихеле ки дар халқ мегӯянд растании пешпазак, дар ҳамин давра аллакай нашъунамо ёфта, гул намуда фаъолияти табиии худро боз медорад ва маҳз дар ҳамин вақт агар мо ин растаниро ҷамъоварӣ намуда захира кунем, ҳамчун воситаи доруворӣ аз он васеъ истифода бурда метавонем. яке аз нишондодҳои вақти ҷамъоварии мусоиди асалришка ин вақти пухта расидани зардолуҳои пешпазак мебошад. дар замони ҳозира як навъҳои махсуси зардолу кашф карда шуданд ки онро зардолуи майскӣ мегӯянд. яъне ин зардолу моҳи май ва аввали июн пухта мерасад. маҳз дар ҳамин вақт хеле вақти мусоид мебошад барои ҷамъоварӣ намудани зардришка, асалришка. бо мақсади доруворӣ қисми болоии растанӣ бо гулчанбарҳояшро даравида мехушконанд. бояд гӯям ки ин растанӣ хело тез хушк мегардад ва агар хоҳед ки на фақат зардришка, балки дигар растаниҳое ки шумо ҷамъоварӣ мекунед хосияти худро ба вақти дур доро бошад, бисёр хуб мешуд агар растании хушк намударо мо бо ягон матоъ печонида дар ҷои соя нигоҳ дорем. дар ин ҳолат онҳо пигментҳои табиии худро гум намекунанд ва хосияти дорувории онҳо ба таври хело эффективӣ боз дошта мешавад. аз хосиятҳои шифобахшие ки ин растанӣ доро мебошад, ман хосияти оромкунанда ва хосияти пешгирӣ намудани лахташавии хуни онро қайд мекунам. бояд гӯям ки ин растанӣ аз тарафи табибони халқӣ ҳамчун растании хело хуби оромкунандаи асаб васеъ истифода бурда мешавад. аз сабаби он ки ӯ ба худ бӯи хело ба худ хосро доро мебошад, ин растанӣ ба майнаи сар хело таъсири хуби оромкунанда мерасонад. ва дигар хосияти хело хуби дорувории ин растанӣ ин хосияти пешгирӣ намудани лахташавии хунро доро буданаш мебошад. яъне агар бо забони халқӣ гӯем, ӯ хуни шахсро суюқ мекунад ва дар ин ҳол гардиши хун хело нағз мегардад, кори дил хело самаранок мешавад, гардиши хуни капиллярҳо ва алалхусус микрокапиллярҳо дар майнаи сар, дар дигар узвҳо хеле фаъол мегардад ва ин боиси худро нағз ҳис намудани бемор мебошад. дар давраҳои советӣ бо таври илмӣ тадқиқ намуда аз ширинбия дороеро бо номи неодикумарин истеҳсол намуда буданд ва ӯ дорои хосияти хеле хуби пешгирӣ намудани лахташавии хунро доро мебошад. ва аз ин сабаб ман ба шахсоне ки онҳо ба бемориҳои инфаркт, инсулт гирифтор шудаанд ва ё чӣ тавре ки духтурон мегӯянд хуни онҳо ғафз шудаанд, агар онҳо ин растании дорувориро ҳамчун чой мунтазам истифода баранд, ин як бо забони илмӣ гӯем аспирини табиӣ мебошад ва ҳоҷат ба истеъмоли баъзе доруҳои химиёвӣ ки ба узвҳои ҳозима таъсири нохуш мерасонанд ҳоҷат намебошад. ва ман ба бемороне ки дорои гирифтори бемориҳое ки дар боло гуфтам тавсия медиҳам ки бисёр хуб мешуд агар онҳо омехтаи зардришкаро бо алафи хмел ки дар ҷойҳои мо дастрас намуданаш он қадар душвор нест, агар омехта намуда аз он чой карда нӯшанд, пас онҳо
بیماری‌های اینفارکت و اینسولت رو خیلی خوب پیشگیری میکنند. در ترکیب زردریشکا جای داشتن کومارین ها با مقدار زیاد برستنی چنین خاصیت های شفابخش رو میبخشد. باید گویم که زردریشکا با اقلیم ما خیلی خاص میباشد و در دیگر منطقه های دنیا با چنین خاصیت های خوب داروواری دارو بودن زردریشکا را دسترس نمودن نسبتا دشوار میباشد. این بود معلومات مختصر اوید زردریشکا. اگر شما درباره دیگر رستنی ها معلومات گرفتنی خواهید، ما بسیار میخواستیم که به استودیوی تلویزیون ولایت مراجعه کنید و ما حرکت میکنیم که به شما اوید مسئله هایی که به شما لازم است معلومات مکمل و مختصر پیشنهاد کنیم. به همه شما سلامتی آرزو مندیم و امیدواریم که پیگیری نمایش های ما می باشد. سلامت باشید.